ассалому алайкум бародарони азиз, пеш аз ҳама рӯзатонро ба хайру шодӣ мегӯем. ин охирон навори мо аст бародаро, ки дар ҳафтаи имрӯза мо барои шуморо пешкаш мегардонем ва наворҳои нав бошанд. рӯзи шанбе ва якшанбе аз мошинбозори душанбе мо барои шуморо пешкаш мегардонем. мошинҳое ки ба шумо маъқул аст дар комментария менависонем. мо албатта ки мехонем ва кӯшиш ҳам мекунем бародаро, ки хоҳишҳои шуморо иҷро бигардонем. албатта ки ин ҳама дастгирии шумо аст. навора то охира тамошо мекунем. албатта ки бародаро дастгириро фаромӯш намекунем. лайкҳоро бигзорен ва ба шумо тамошои хубро хоҳон ҳастем. саломат ва зинда бошен. мерседес S-класс бародаро соли 2004 кузуфҳои 220 ана мошина ба самолет овардагиано ҷамъ айдоша ба навор мегирем. қайби хутон пурратар маълумот мегирем. 4 та балон нава 1 сол ҳуҷҷат дорад. биғарзай бронированӣ ҳама ин ҳаварота дорад. чор дар отпечаткиош кор мекунад. ана даро электро айна бинед хутон салон аст. салон бароҳат сия ягай пешон мегирам. ҳама наворотош кор мекунад. монтирол автопилот 72000 пробег, коробка автомат D+, кондиционерш кор мекунад. старт стоп мабда олук дора. абин мотор 6-12 силиндрай ана вобаста якилӣ мешавад. дарони шаҳрда 14-15 литр расход дорад. нақша чанд сум гуфти ака? 160,000. номерош 97 86 00 03 занг мезанед. хайбо барои шуморо бештар маълумот метавам. хайбо ин ахтонин ҳолати мошина. BMW пятёрка бародаро соли 2008 вагони ҷамъ айҷоша ба навор мегирем. хайбо хутон бештар маълумот мегирен. абин моторш 2.8 4WD ана бензини холияй. мошин аз тамошка шидагия ҳуҷҷат ҳам дорад. ҳар касои да маъқул мешавад занг мезанем. бо барои шуморо бо хуб бештар маълумот метавам. 4 та балон аст. салон аз бигирам. салон шак тамошо кунед. хуб даро электрай, коробка автомат, обогрев сидений. Ёшкам фарханда. хуб 14 электро, мултирул, коробка автомат. хуб ҳама наворот кор мекунад. чанд сум гуфти яка нақша? 115,000 мегем бо савдо мешавад. 115 та. хуб ҳам номеро телефон абуа камонем. 938 938 99 05 00. хуб занг мезанем. бо яка барои шумо раво бештар маълумот метан. хай бо ин ахтониден ҳолати мошина. Мерседес сечка бародаро солош 90. Абин моторш 2.4. газ و бензин.
Tonirovkаш нав кардагия, уҷатош тамом шудагӣ. Оби клип чафромӯш кардия яка радай кретиш хай берун як мегирем ба навор. Яки мошин тоза зура. Хоб коробкаш автоматай кондиционериш кор мекунад. Наша чанд тафт яка? 90,000 буд. Номиля доран 6 цилиндра. Чанд кам расход доран дошака? 10 расход. Хоб ам номеро телефон табга кам не? 969 Хоб занг мезанем бо яка барои шумо раво бештар маълумот мета. Или масъалаи кузов чӣ кала кам? Кузов свежа. Зарги, пусидаги хе надорад. BMW семерка бародаров 730 кузов. Хобаби мотор штеи дизелай. Солош 2003. Бозям аҷо шабанавор мегирам, тамошо мекунам. Салонуш дарои хайрият. Хоб 14 электро, мултирол, автопилот, обогрев сидений, автоматай, кондиционер кор мекунад. Сёри бародарон мегӯян салон осодатар буди ки салон ахшо бинем. Муҳаррамат шу салонро тамошо кунем. бародарои хоҳиш кардӣ буданд муҳаррамат тамошо кунем, маъқултон шавад. номеро якара мемонам. Занг мезанед хай бо муомила дору бо арзонан мешавад. шеф ҳамиҷа як хидр чанд сум ака нархи? Нархиш ҷоймешдаги 55 та. 55 ам номеро телефон табга камонем. 282 282 412 хите укам. Масъалаи кузов созе укакан кали масъалаи кузов. Сад фоиза. Чанд кам расход дорад? Дизелака ҳар воситаи ҳайкиния. Ҳамин болои ка 10 та 11 та. 11 та. Агар хеле миёна ҳайкини кам мекунад. Хеле вариантҳо алиши надорад, хеле кам фақат сум. Сума. Ам хоти арзонтар кардем ки масъала набоше. Хоб занг мезанем бо яка хай барои шумо раво бештар маълумот метаҳам. Хай бо ин ахтони ҳолати мошина. Мерседес сечка солош 98 AMG. Боз ям аҷо шабанавор мегирам бародаро тамошо мекунем. ҳолати хуб шаёфтагем. бародаре ки маъқултон мешавад. номеро яка ҳаст занг бизанед. хай бо барои шумо раво бештар маълумот метаҳам. хоб задни камераам кор мекунад. мошин як 7-8 моҳи дига ҳуҷҷат тонировка дорад. хоб баром ҳам электросалон сия яки мошин беҳтарин карга ина салон коробкаш автоматай кондиционер ҳама наворот кор мекунад печка. хоб обогрев сидени автопилот 357,000 пробег коробкаш автомат кондиционер печка. хоб лукам дорад. лифт сидени обогрев сидени. Аби моторш 4.3 бензини холияй. ҳамин чанд қар аст худурака бензин қати? 16 бахтан хе кашишиш хеле бад ҳамин.
کشیش سوزایان خب چند سوم فتیس یک نقشه 95 فتیسی خیلی مسئله کزوف همش خوی داده بخواه خب 95,000 نمره کار میمونه زنگ میزنی خیلی بو برای شما رو پراتر معلومات میکرد 95 فتیسی خب هم نمره تلفن تابع کنونه 93 4 تا 6 77 903 4 تا 6 77 Meşteki şansım yok. مش لاقيش الخدمة Gidiyor da yaparlar sürekli. Meşte plasas. Alt bagaj deplasması. Am ya taraf zapıyor. Kuş kişi yapıyor. Akşam ya aeroporda sıktı. Sorun şu.